تو موتور من راستی دی با بخشش بچه این ای آیا که این ای آیا کلوبش این ای آیا خالی ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародари аҳли ислом. аллоҳ ҳифзтон кунад. алҳол шумо видеоро диден, мисол чӣ гуна мара амирӯза бародар роя карда телеграм, чӣ гуна мисол тоҷик бародари тоҷик хича мезана латта куб кардеса. мисол нигоҳ кунед, я чӣ мегум фаромӯш накунед. ин коре ки худат кардӣ ку бародари азиз, якумаш ҷавобгарӣ дорӣ барои корот, дуюмаш ҳақ надорӣ корта кунӣ. ислом ира тарбия надода, нагуфта ки биги мисол я бародарат ай модарро даштом кард, тура на колени бишнониву латта куб кунӣ бизанӣ. и дар ягон ҷо омадагӣ нестай. фаҳмидӣ? баръакс бара тибқи ҳадис пайғамбар кор ку. бугӯя бародари азиз, модаре ки маро даштом кардӣ, модари ман модари тай, модари ту модари май. кадоме ки модар як кас даштом мекунад, ҳамчунон модари хича даштом кардестай. и зулмай ту кардеси, ту на колени бафт пеши пои мада. ки ту на колени бафтам пеши пои туда? ришд мондагӣ ин ҳами қадар охир бародари азиз, гапои ман бо гӯш кунӣ сахтат мерасад. меги рамазон чӣ гуфтестӣ? ман рост гуфтестам. у тиёғ ба дасти тура ту назани бизан ягон ҷош мешиканӣ мекушиша барои як даштом. ман медонам модар ҳамада бузургай, модар як чизе ҳаст ки гуфтӣ гапо барои ҳамаро эҳтиром дора. не ки тои дараҷара не ин кори ту кардӣ, не дар дунявиш дурустай, не дар исломиш ягон ҷоҷа дуруст нест бародар. на колени пеши аллоҳ субҳанаҳу таоло единственный одам мезанад. на колени бахшиш бипурс. и ну дирида кибр дорӣ ку оро нишон додесай дар тира. чӣ моро модар модаштом намекунанд, намеган? моро ягон гап намеган? ё ки ин қадар уламое ки мебинӣ ёро намеган ягон чӣ? меган модар даштом мекунанд, зан даштом мекунанд. чӣ кор мекунем? сабр мекунем. фаҳмидӣ? аллоҳ ҳидоят кунад мегем шуморо. намеёрем хеле латта куб намекунем. фаҳмидӣ? ай аллоҳ тарсидан дар кора. бародари азиз, фикротонро дар комментария бинависед, ман мехонам. поделиться ку оё ман нотуғри гап задестам? и дар ҳеҷ ҷо туғри намеёд. чашао бара ман ҳайронам. як казига мешид меги тоқат як ҷой дигар да мезад. ё гуфти як бечораро дураям будка да дурова ки ҷои задести шухе маибиш кардӣ, ба фикрам шикасти мумкин ки ҷоиша бо. лекин нигоҳ ки эҳтиёт куда, ин кори ту кай дуруст нест. на ман бо гуфтистам. подписаться кунед, поделиться кунед. аллоҳ ҳифзтон кунад бародари азиз. то видеои оянда.